ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 18 ноли ҳафти 2026 сол, 9та хонаи фурӯшӣ. Якчанд хонаҳоро дӯстон видеонавор карда роӣ кардан. Ман монтаж мекунам, ҷобаҷо мекунам, пешниҳодтон мекунам дӯстон тамошо кунед. Курси доллар, рубл, евро дар рӯи экрани шумо аз зубони ки эсхата бачаи азиз скриншот карда мондагием. Мақсад муқоиса кунед, сумматонро роӣ кунед. баъдан барои қаблии реклама WhatsApp мегзорам. Хона, мошин, замин, квартира, аппарат, техника чизе ки дорен дар WhatsApp роӣ кунед. ёки омода ай пешнавор мекунем, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем. дар видео лайк монед дӯстон, дар канал обуна шен. дар канали мо подписатсия кунед дӯстон. Саудо ТВ мақсади YouTube канал, канали беҳад зур ба баракат. иншоалло ки ҳар рӯза дар хизмати мардум хонаҳоро савдо мекунем, хонаҳоро қабул мекунем. яъне ки навора дӯстон то охир тамошо кунед. ширкати якай нозима гӯш не боротон роӣ кунем бачаи азиз. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати якай нозим 4та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан меравад. дӯстои азиз, бор ба киҷо меравад? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, акай нозимда ба дили пир бовар кунед бачаи азиз. боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пешафзай, силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ. духонагаҳай 3 сотиқ замин дора. ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи роҳатӣ 310 000 бо муомила. яъне ки нигоҳ мекунад Душанбера дар ҷамоати, яъне ки ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи роҳатӣ 310 та дута рақами дастӣ рӯи экрани шумо боқимонда маълумотро метавонед бигиред. якта калиддор дора, банияи дарона дора, криша задагӣ, ҳоҷатхона дора. хоб пушти дар берун мега спортзал, сари роҳи калон, мошин, мактаб, яъне ки раҳи мошин, мактаб дора, ҳама чӣ дора, документҳошам созай, овам дора, светам дора. дӯстон хонара нигоҳ ки кадом ҳолат дар қарор дора, кадомитон лозимаи боқимонда маълумотро занг зад бигиред бачаи азиз. 310 000 сомонӣ бо муомилаш хатӣ. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. равон кардан хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Турсунзода, яъне ки ҷамоати деҳоти Шукуров, Калмарксда қарор дорад бачаи азиз. 5 комнатага, дар умум 6 сотиқ замин, 1 700 000 сомон нарх, 1 700 000 сомонӣ. тамос тариқи WhatsApp, дута номер дар рӯи экрани шумо, якум 118 қатӣ, дуюм 185 қатӣ. оғил дора, душёнага, 4та подвал дора, об дора, свет дора, мактаб ва магазин наздик, 1 километр дуртар бозор, яъне ки дӯстон қарабуло ва маркази Регар низ ҳаст. 1 700 000 бо муомила мешавад. 4та подвал, 5 дар хона, 6 сотиқ замин. кадомитон дар лозимаи интереснияй ина марамат аз номи канали мо ҳозир занг бизанед. бардоро
видеоро хушрӯ тамошо кунед, баъдан як фикр дабиен. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ ки дар ноҳияи рӯдакӣ аст. ана хона мана хона. нигоҳ кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри душанбе, ноҳияи рӯдакӣ, ҷамоати роҳатӣ, аманал. 2 этажаҳай 6 сотиқ замин дора, 3 дархона дора, 750 000 арзиш дора. 3 та подвал плюс 1 та веранд, мактаб наздик, обсвет доимӣ, масҷид поёнтардай, ба бозора 3 километр роҳмасофа, срочна фурӯшӣ, ҳуҷҷатош фақат қарор дора, бо кирпичи пухта кардагӣ, природаи зурдусон. 750 000 сомон бо муомила мешавад. маромад рақамҳои 83 93 аз уми канали мо занг занед. видеоро дӯстон тамошо кунед, як фикра бикунед, бигиренш. дӯстон, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. якта хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ астае ки 150 000 сомон арзиш дорад. тарафи дасти рост болоро бинед дӯстон. лайк монед дӯстон, гуфтагием ку бинед кадомед монди, кадомед намонди, як фикрта мақсад бикун. як ҳуҷрага 1 сотиқ замин, ноҳияи рӯдакӣ, шаҳри душанбе, 150 000 сомон арзиш. рақамҳои 15 ахираш аз уми канали мо занг занед. дӯстон, мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки секомнатагаҳай, 7 сотиқ замин дорад, назди чойхонаи ноҳияи ёвон. ака ин чойхона дар кадом тарафи ёвон бошад? фикр мекунем ки ёвонам калонай, чойхонаам бисёрай. ба ҳамон хотир кадометон мисол мо дар хона равон мекунед, адресҳоро нависонед. кадом район, маҳалла, ҷамоат, деҳадай, ҳамин қаки назди чойхонаи ноҳияи ёвон да қарор дора мега. мегӯӣ ки дар ёвон якта чойхона бошад. 7 сотиқа, 3 комнатага, 180 000 сомон, рақамҳои 90-98 ахиршай занг занед, боқимонда маълумотро бигиред. ва дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯши имрӯзамон.
квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира. Чӣ тавре ки дидесен стяжка, шкатур, монтаж, сантехникӣ кадагиай этажи дуюмда қарор дора 44 квадратай дар 13-умин микрорайони шаҳри Хуҷанд. арзиши хона 250 000 сомонӣ бо муомила дорад дӯстон. рақамҳои 5099 аз нумби канали мо ҳозир занг бизанем. як хонага этажи дуюм 44 квадрат 13-уми микрорайон шаҳри Хуҷанд 250 000 сомонӣ муомила дорад дӯстон. чӣ гуфтанем кадомитон хона рой мекунен ҳаракат карда видеонавори хушрука рой кунен телефонро ростакӣ бигирен, чунки дар инҷа Instagram, TikTok, Facebook дар масъалаи савдои хонаҳо созай, ҳарчанд ки главни YouTube ам боша, неки дар ин сайтҳо видео кӯтоҳ мешава, лентада бисёр мебарад бачаҳо, чунки дар инҷа хай реклама кунем худохоҳ бо хубтар мешава. ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони меҳрубон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар этажи якум масоҳати 30 квадрат ноҳияи Сино шаҳри Душанбе 299 000 сомон. рақамҳои 5959 да занг занед, боқимонда маълумотро бигирен. чӣ хел дидесен рамон ки аги тайёр ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кадомитон мегирен 299 000 30 квадрат бо муомила мешава. марҳамат, пирсон шин. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи шашум масоҳаташ 30 метри квадратӣ ноҳияи Ёвон назди медколлеҷда қарор дорад. хитон медонем ки медколлеҷам дар ҳар ҷо намешавад, дар ҷои обод мешавад. хулоса ҷои ободда қарор дорад. шашум этаж духонага 43 квадрат 278 000 сомонӣ бо муомила мешавад. ҷонтон агардем кадомитон хонаро мекунед адресора нависонед хушрук карда то охира. баъде ки мисол реклама мекунем бояд мо мардумда пешниҳод кунем, бояд гап занем ки ҳамин хона киҷо дай, кадом раста маҳалла ҷамоат ҳамаша нависонда равон бикунем. бародари азиз, ҳамин хелма рекламаш мекунем, мақсад реклама пирра намешава. бо шуморо занг задам мардум мисол вақтона бисёр мегирад. дӯстони азиз, дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар ноҳияи Фирдавсӣ. нигоҳ кунед 282 000 сомонда шумо 45 квадрати коробка мехарен 282 000 сомонда. этажи чорумда 45 квадрата дукомнатага ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе 282 000. рақамҳои 1001 да ахирча зангза пирсоншен бачаҳо. чизе ки бад, чизе ки роӣ карден, чизе ки хоҳиш карден, комментария карден, навистен, занг заден, ҳаракат карда мондум дӯстон, бо далши ма WhatsApp мегзорум барои қабули реклама. хона дорен, мошин, замин, квартира, аппарат, техника, компания, чизе ки ҳастай мо мием видео мекунем ё ки хитон роӣ мекунен, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мешава. ҳамаи сайтҳо ба номи Сауdo TV дӯстон. дӯстони азиз, навори мо ҷанбаст шид, дар WhatsApp муроҷиат бикунен. зинда бошен, сарбаланд, хона обод бошен бачаҳо.